президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 21 май дар мулоқот бо намояндагони ҷавонони кишвар хитоб ба онҳо гуфт, ки ҳеҷ гоҳ зиракии сиёсиро аз даст надиҳанд ва ҳушёр бошанд. шумо фарзандони азиз, ҳеҷ гоҳ виҷдону имони худро нафурӯшед. ба ватани маҳбубамон, миллати бостониамон ва давлати соҳибихтиёрамон ҳаргиз хиёнат накунед. фаромӯш накунед, ки мардум хиёнат ва хиёнаткорро ба ҳеҷ ваҷ намебахшад, гуфт Эмомалӣ Раҳмон хитоб ба аҳли Толор. Эмомалӣ Раҳмон бо изҳори нигаронӣ аз сӯистифодаи фаровони гурӯҳҳои террористиву ифротӣ аз фановариҳои навин бахусус имкони интернет гуфт, солҳои охир 70% шахсон ба сафи ҷангҷӯёни кишварҳои дигар аз ҷумла Сурия ва Ироқ шомил шуда, аз байни муҳоҷирони меҳнатӣ тавассути шабакаҳои интернетӣ ҷалб гардиданд. бино ба иттилои Эмомалӣ Раҳмон, дар вақтҳои охир нисбат ба 1660 нафар шаҳрвандони то 30 сола, ки 41 нафари онҳо ноболиғ мебошанд, барои иштирок дар задухӯрдҳои мусаллаҳона дар ҳудуди кишварҳои хориҷӣ парвандаҳои ҷиноятӣ кушоданд. президенти Тоҷикистон дар суханрониаш афзуд, бо таъсири шабакаҳои мухталифи иҷтимоӣ ва дигар воситаҳои иттилоотӣ, баъзе аз ҷавонони сустиродаву ноогоҳи мо ба доми гурӯҳҳои манфиатҷӯ афтида ба миллату ватани худ хиёнат мекунанд, ба обрӯи миллат дар арсаи байналмилалӣ иснод меоваранд. падару модарон ва наздиконашонро дар байни ҷомеа шармсор месозанд. бахусус дар шароити имрӯза, ки талоши тамоми қувваҳои иртиҷоиву ифротӣ барои таъсиррасонӣ ба мафкураи ҷавонон ва моил сохтани истифодаи қувваи бузурги онҳо барои амалӣ намудани ҳадафҳои муғризонаи худ равона шудааст. ҷавонони мо бояд бисёр ҳушёр бошанд, зиракии сиёсиро аз даст надиҳанд ва манфиатҳои милливу давлатро ҳатто як лаҳза ҳам фаромӯш накунанд. Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ҳоло дар кишвар дар 17 донишгоҳ, 14 донишкада, 3 филиали мактабҳои олии Русия, 1 академияи консерваторияи миллӣ, 4 муассисаи таълимии мақомоти қудратӣ ва филиали донишгоҳи технологӣ дар Исфара, дар маҷмӯъ 245 000 донишҷӯ, аз ҷумла 7 000 нафар бо квотаи президентӣ ба таҳсил фаро гирифта шуда, 40 000 донишҷӯи тоҷик дар мактабҳои олии хориҷ таҳсил мекунад. ӯ аз он изҳори хушнудӣ кард, ки донишҷӯёни тоҷик дар соли 2019 дар олимпиадаҳои байналмилалӣ сазовори 251 медал, аз ҷумла 67 тилло, 66 нуқра ва 118 биринҷӣ гардиданд. президенти Тоҷикистон гуфт, ҳадаф аз ин ҳама ин аст, ки насли оянда, яъне фарзандони мо бесавод намонанд. яке аз сабабҳои асосии майл пайдо кардани одамон ба хуруфот, ифротгароӣ ва радикализми динӣ мазҳабӣ бесаводист. Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ин зуҳуроти номатлуб ва хатарнок тафаккури мардум, хусусан наврасону ҷавонони камтаҷрибаро заҳролуд карда, онҳоро ба ҷаҳолат мебарад, зиндагии ҷомеаро тираву торик месозанд ва боиси қафомонии давлат аз роҳи пешрафт мегардад. хуруфот ҷаҳолат аст ва ҷаҳолат ба инсон ғайр аз бадбахтӣ чизе дигаре дода наметавонад, таъкид кард Эмомалӣ Раҳмон ва аз ҷавонон хост, ки ба ҷои ин ҳама бояд ба омӯзиши илмҳои муосир таваҷҷӯҳ нишон диҳанд. имрӯз бисёр кишварҳо техникаву технологияҳоро аз давлатҳои аз лиҳози илму техника пешрафта харидорӣ мекунанд, аз ҷумла мо ҳам. барои чӣ мо наметавонем, ки иқтидори зеҳнии худро ба кор андохта техникаву технологияҳои заруриро эҷод ва истеҳсол кунем, то ин ки дастнигари дигарон набошем. барои ин илму дониш ва саводу маърифати мардум, махсусан наврасону ҷавононро баланд бардоштан зарур аст. таъкид месозам, ки бо хуруфот касе ба ҷое намерасад. Эмомалӣ Раҳмон гуфт, дар соли 2020 ҷавонон 4900 ҷиноят ва ноболиғон 745 ҷиноят содир карданд, ки ин рақам ташвишовар аст. ӯ таъкид кард, ки дар аксари ҳол ҷавонони бекор даст ба ҷиноят заданд. мояи дигари нигаронии президент пош хӯрдани оилаҳои ҷавон буд. ӯ гуфт, дар 3 солу 4 моҳи охир дар Тоҷикистон 225 000 ақди никоҳ сабт шудааст, вале аз ин шумор 38 500 оилаи ҷавон
پوش خوردند که این به گفته پرزیدنت نهایت تشویش آور می باشد.